имсол ҳам гузашт, хелоҳо тохтанд, хелоҳо бохтанд, хелоҳо сӯхтанд, хелоҳо сохтанд, хелоҳо нафас кашиданду хелоҳо аз нафас афтоданд. хелоҳо омаданду хелоҳо рафтанд. касоне ки омаданд шояд ҳамеша намонанд, вале касоне ки рафтанд бар ҳамешагӣ рафтанд. зиндагӣ бисёр сахт аст, аммо ба сахтиаш меарзад. муҳим нест ки дунё бисёр номард аст, муҳим он ест ки мо мард бошему қадри ҳамдигарро бифаҳмем, иҷозат надиҳем ки дур бимонем. шоҳбарак ба хирс гуфт: дӯстат медорам. хирс гуфт: ҳоло мехоҳам хоб равам, вақте хезам баъд суҳбат мекунем. хирс ба хоби зимистона рафту ҳеҷ вақт нафаҳмид ки умри шоҳбарак фақат 3 рӯз аст. ҳамдигарро дӯст дошта бошем, шояд фардои вуҷуд надошта бошем. одамони зинда ба гулу муҳаббат ниёз доранд, мурдаҳо ба фотиҳа, вале мо гоҳе баръакс амал мекунем. ба мурдаҳо сар мезанему гуле мебарем, вале ба роҳат фотиҳаи зиндагонро мехонем. гоҳе фурсати бо ҳам будан камтар аз умри шукуфаҳост. биёед соддатарин чизҳоро аз ҳамдигар дареғ накунем, яъне муҳаббатро. соли хуше дошта бошем азизонам. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.